ба марҳилаи баъди роҳ ёфта истодан. ибтидо аз Темур Раҳимов, Башири Фахриддин, Балаҷон Беков, Фирдавс Насимов, Мер Маҳмадов ва ҳамчунин боз Саидҷалол Саидов ва боз нафари дигар Фарёд Шайхов ки ҳоло баъд аз шикасти Одил ин паҳлавон ҳам аллакай ба даври сеюм роҳ ёфт. Комроншоҳ Юстопирён бо хилати кабуд аст ва ҳарифи ӯ Абубакр Зоиров бо хилати сафед. дар мавриди ҳунарнамоии ин паҳлавон албатта дигар ҳоҷат ба изофаи сухан нест. Абубакр Зоиров дастаи душанбе дуро дар майдони имрӯза намояндагӣ мекунад. ин ҳолат агар боз ҳам дубора такрор ёбад, хавфи огоҳӣ боз ҳам Абубакрро таҳдид хоҳад кард. он чеҳраҳои маъруф паҳлавононе ки умедвориҳои марҳилаи асосиро доранд, албатта дар ин даврҳо он қадар суратафзоӣ, он қадар бисёр бештару зиёдтар ҳунари худро ҳам нишон намедиҳанд, ба хотири албатта боз ҳам идомаи сабқатҳое ки албатта чанд даври дигар онҳоро дар пеш аст. ё як нерӯсанҷӣ бо суръати 5 дақиқа метавонад ки боз ҳам ба рафти даври дуюм ё шояд сеюми паҳлавон ҳам як таъсири дигар расонад. Комроншоҳ андаке пои чапаш ҳам осеб дидааст, аммо ба ёрии таъҷилии тиббӣ ниёз надорад. ба Комроншоҳ огоҳӣ доданд. Абубакр Зоиров албатта тамрине ки агар гӯем ки пайваста аст ва натиҷа бахш дар фаъолияти ин паҳлавони 28 сола он қадар айён нест. аммо агар мо ба солҳои қаблии ҳунарашро боз ҳам қиёс кунем, қаблан маъз ҳамин паҳлавон Неъматулло Арслонқуловро боз бо як партофти ҷолиб дар варзишгоҳи марказӣ мағлуб карда буд, ки он вақт бисёр ҳам Абубакр Зоиров ҷавон буд ва касе гумон ҳам надошт ки дар муқобили Арслонқулов чунин як тактикаи ҷолибро ҳам нишон медиҳад. акнун бо мурури замон, бо гузашти вақт Абубакр он техника ва он суръати ҳунарнамоии гӯштини миллии худро нишон дода наметавонад. танбеҳ, акнун ин огоҳӣ ба танбеҳ табдил ёфт. Комрон ҳаминҷо барои сипарӣ гардидани вақт афзалтар аст фикр мекунам, чунки ин лаҳза агар Комрон муваффақ гардад, он гаҳ бо паҳлавони дигари ноҳияи Рашт қувву озмоӣ хоҳад кард. акнун ин даври ки рақобати Абубакрро мо қаблан ба ин нобат нагирифтем, аз бинандаи Заки маъзарат, ки паҳлавони дигари ноҳияи Раштро маърифӣ кардем, Саймумин Шоҳ Маҳмадовро. акнун баъди шикасти Шаҳриёр Саид Мумин ба даври дуюм роҳ ёфт ва Абубакр дар як давр озод буд. аз ин хотир андаки дар феҳрист инҷо ҳам як нофаҳмие ба амал омад. танбеҳ, акнун огоҳӣ ба танбеҳ табдил ёфт. ин аз фишори бештари Комроншоҳ вобастагӣ дошт ки Абубакр андаке аз майдон дур шуд ва паҳлавонон бояд дар маркази майдон нерӯ санҷанд ва бо тамоми ҳамон маҳорату малакаи худ бояд ақибнишинӣ накунанд. агар ин кор такрор ёфт, албатта аз мадди назари довар ин амалҳои ғайриқоида дур намемонад. Комроншоҳ дар даври аввал Абдуқодир Маҳмадраҳимовро мағлуб кард, паҳлавони гаронвазни ноҳияи Рудакиро, ва ба даври дуюм роҳ ёфт. ва Абубакр ки дар як давр озод буд, алон қуввозмоии аввалинашро бо
کامران پس سر میکند آگاهی و تنبیه دارد هرچند پرتافت نیست اما اینجا هم صورت افزایی و اندکی باز هم فشارهای بیشتر ابوبکر را تهدید کردند که دو مرتبه به خطاگی راه داد. اشاره به ادامه سبقت است که داور هم میتواند در این ردیف در این جریان اندکی هم توجه کند. بله چنین هم شد. بحث داوران رو به میان آورد. این بعد از خلاصه اینجا هم باز خوب آزمایی ادامه می‌یابد. هر دو هم موازنت را اندکی گم کردند، یعنی برای خاتمه همون اسلوب‌های جالب آنقدر وقت با برار انجام نیاید برای هر دو. و همون یک تنبیهی که بله ابوبکر ظاهرов داشت. کامرانشو همینطور هم به مرحله سیومی سبقت‌های وزن 81 کیلو راه یافت. چون قبلا بیان کردیم که البته اینجا با همون شام محمد و سیمومین نیرو میسنجد چنین هم شد و بعد شکست ابوبکر چنین شد. پهلوانان دیگر اکنون باز فقط غالبان الان